ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубе хушомад ба YouTube канали мо Арзон Теҷе. дӯстон, якумин эълони мо дар навор имза хонаи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмон Ҷомӣ, яъне ки номи пешниаш Кӯйбеш, деҳаи Шаҳристона хона имрӯза қарор дорад гуфтагай. дӯстони азиз, дар хона мебошад, масъалаи обу светиш мушкилӣ нест. дар наздикии хонашон мактаби рақами 9 ҳастай, магазин ҳастай. нарша 160,000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, яъне ки хона барои зинда кардан гуфтагай ҷои беҳтаринай. дар ҷои қишлоқи Калонай гуфтагай дӯстон, нархаш 160,000 сомонӣ. хонаҳои 7 метраи калон мебошад. боз гуфтагай дӯстон, аз номи сомона интихоб кунед. иншоалло ки арзон мекунад бардоро. аз 160 арзон мекунад. рақамо барои томос 907 27 39 42. марҳамат, тариқи ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор ва Седар хона мебошад. масоҳати заминаш 5 сотик заминай. нарша дӯстон 195,000 сомонӣ мегӯяд. боз дорад гуфтагай, яъне ки ҳамоми дарунӣ дорад гуфтагай дӯстон. баняи дарунӣ дар ҳолати беҳтарин мебошад. барои зинда кардан ҳамаи шоитош ҳастак гуфтагай. дӯстони азиз, документҳои хона ҳамаш 100% нарша 195 мегӯяд. гуфтагай дӯстон ки аз соати 21:00 бега вақти Тоҷикистон илтимос, яъне ки нороҳат накунед, фақат конкретни хадроҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Бешкапа гуфтагай бардоро. 3 дар хона коробка мебошад ва масоҳати заминаш 8 сотик заминай. гирду атрофи хона маҳкам кардагай. документҳои хона ҳамаш 100%. 3 дар хона бо семиблок дӯстон бардоштагай гуфтагай, яъне ки калидор ҳам дорад. нархи хонара 143,000 сомонӣ мегӯяд. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 880 63 27. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, чормин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ ва 4 дар хона мебошад. гуфтагай ки хонаҳо калон калон ҳастанд. масоҳати заминаш 5 сотик заминай гуфтагай дӯстон, яъне ки хона аз берун сурат гирифтагӣ нестай. касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, дӯстони азиз, дар номерҳои рекламада занг бизанед. иншоалло ки боз аз берун хушрӯ карда сурат гирифта, расм гирифта, яъне ки видео карда ба шумо роитон мекунад.
нарша 200,000 сомон мега. Рақамҳо барои тамос 31 10 55 32. марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатимон яъне ки панҷумин хонаи фурӯши мо дар видеои имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Ашт, деҳаи Бахмал гуфтагиай. 4 дар хона дӯстони азиз коробка мебошад. Хонаи имрӯза деэтажа ҳастай. 8 сотиқ заминаи обу свет гуфтагиай ки мушкилӣ нест, яъне ки дар наздикиаш светам ҳастай. Документҳои хона ҳамаш 100%. Нархи хонара 100,000 сомон мегӯяд. Дӯстони азиз, боз камтарак савдо мешавад. 987 66 0050. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, тарафҳои Чойрух Дарон гуфтагиай бародаро. 4 дар хона, герду атрофи хона маҳкам кардага, яъне ки забор бо семенблок ҳастай. Масоҳати заминаш 6 сотиқаи дӯстони азиз. Хона коробка мебошад. Криша часпонагӣ ҳастай. Нархи хонара 240,000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 926 35 54 86. марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои дастишон дар тамос шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби мо роя кунед. иншоалло реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. боқии сарбаланду хонаобод бошед. Шербачо канали Арзон Теҷира дастгирӣ кунед ва лайкҳоро бизанед. Дар канал подписатсия кунед. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, дар навори имрӯза яъне ки ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Мулоён гуфтагиай. масоҳати заминаш бародаро 8 сотиқ заминай ва гуфтагиай ки 4 хонара фундаменташ рехтагиай. нархи хонара 80,000 сомон мега. боз муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. ба курси рубл қади 743,000 рубли русӣ мешавад. марҳамат касоне ки дар ноҳияи яъне ки Файзобод заминхар бошед дӯстон, бо нархи 80,000 сомонӣ аз номи сомонаҳо гап занед, арзон мекунад. рақамҳо барои тамос плюс 991 613 78 53 дӯстон ватсап дорад. тариқи номерҳои ватсапшон дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки тарафҳои Гормонзавод гуфтагиай. 4 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гирду атрофи хона маҳкам кардагиай дӯстон, яъне ки забор ҳастай. дарвозаи нав часпондагӣ. нархи хонара 295,000 сомонӣ мега. савдо мешавад. дӯстони азиз, яъне ки хона бо семенблок мебошад. касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, яъне ки хона коробка мебошад. 4 дар хона, масоҳати заминаш 9 сотиқ заминай. нархи хонара срочно 150,000 сомон мега. дӯстони азиз, ноҳияи Хуросон гуфтагӣ ва деҳаша гуфтагӣ нестай. касоне ки нархи навош маъқултон шида бошад, марҳамат рафта хатрӣ кунед. рақамҳо барои тамос 071 99 68 68. марҳамат муроҷиат кунед. хоб дӯстони азиз, боз як тӯдира ҳастай дар ноҳияи Файзобод, хонаи фурӯшӣ, деҳаи Кабкарез гуфтагӣ бародаро.
3 дар хона хонаи барак мебошад. 6 сотиқ замина. Нархи хонара 210,000 сомонӣ мегӯяд. гирду атрофи хона дӯстон маҳкам кардагӣ нархи 210,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 930 07 84 81. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Файзобод, яъне ки хонаи тайёр гуфтагӣ буд, ноҳияи Файзобод, деҳаи Кабакрез, марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, якто эълон ҳастаи дар ноҳияи Фархор. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 3 сотиқ замина. хона гуфтагӣ дӯстони азиз коробка мебошад, бо семинлок ҳастаи гирди атрофи хона маҳкам кардагӣ нархи хонара 230,000 сомон мегӯяд. нашоди оби светиш ҳечи гуфтагӣ нестаи документҳои хона 100%. марҳамат 230,000 сомонӣ муомила дорад камтарак. рақамҳо барои тамос 904 48 60 08 қади дӯстон марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Пухтар, яъне ки Сарбанда қарор дорад. 3 дар хона мебошад, масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. гирду атрофи хона маҳкам дӯстон, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона дорад. нарша 280,000 сомонӣ мегӯяд. боз гуфтагӣ муомила дорад. ина марҳамат даруни хона тамошо кунед. маъқултон шида бошад нарх навош, рафта метавонед харидориш кунед. рақамҳо барои тамос 911 25 26 60 қади занг бизанед. дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшӣ ҳастаи дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хона дар роҳи Душанбе ва Ваҳдат мебошад. гуфтагӣ деҳаи тезгари боло қарор дорад. 5 дар хона, 2 то ҳаммом, ремонти замонавӣ насб кардагӣ. гуфтагӣ дӯстон хонаҳо ҳамаш пол дорад. гуфтагӣ нарша 530,000 сомон мегӯяд. монтажи свет ҳамаш евромонтаж кардагӣ. гуфтагӣ дӯстон нархаш 530,000 сомонӣ. 5 дар хона ва 5 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос дар номерҳои 4 қади марҳамат дӯстон занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби мо рой кунед. иншоалло реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. хоб дӯстон, дар паноҳи худо бошед. раҳмати калон барои дастгирдон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад. хайр то видеои оянда.